дар рақобати дуюми ниманиҳоии вазни то 86 килограмм Раҳматуллобек Фарҳодов ва Ҳамроз Раҷабов нерӯсанҷӣ доранд. паҳлӯ ба Раҳматуллобек дода шуд. Вазнашон ба изофаи 86 килограмм вохӯриҳои ниманиҳоӣ ду намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Бекмурод Олтибоев, Муҳсин Ҳисомиддинов. ҳамроз дар марҳилаи ниманиҳоӣ Раҳматуллобек Фарҳодовро шикаст дода. Аввали ниманиҳои вазни то 86 килограмм намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳамроз Раҷабов. This is contest winner representing Tajikistan Ҳамроз Раҷабов.